ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо паплинои 120 сомонара ба санги хамелеон намоиш медиҳем. ина марҳамат бинин, агар хеле наздик бигирем шумо сангошуна дида метонед. 120 сомон сангои хамелеон қатӣ сер санг задагиян ё фарқият доранд. ай дига чиёш хела фарқ мекунанд. барои чӣ? Барои сангош. Сангошон хеле кам хеле блеск доранд. Кадомида маъқул мешавад? Марҳамат. Ина занг бизанен. Даставка тамоми ҷо дорем, шаҳрҳои Россия ва ноҳияҳои Тоҷикистон, ҳамаи ҷош. Шумо гап заден дар бораи материалҳо зависит мекуна ай сангаш. Вақте ки сангаш бисёр шид, нархаш баланд мешавад. Ина марҳамат бин, ай пеш шумо агар чикнин ё хеле блеск доранд. Сангҳои хамелеон қатӣ. Нархшон 120 сомон. Бо кадоме ки оптум мегира, вай нархаш адел наҳай. Нархи оптум адел наҳай. Ина марҳамат бинем. Ё намудое ки шумода дар кор боша, шумо метавонед ки дар WhatsApp номеро ҳастанд, ҳамин номеро қатӣ шумо занг бизанед, мо шумода иншоалло даставка мекунем. Ина марҳамат. Хушрӯ бинед, чизои маъқултона. Марҳамат. Мо даставка дорем, тамоми шаҳрҳои Россия даставка мекунем шумода. Ман барои чиёра запис кардистам ки шумо хушрӯ бубинед, чизое ки чӣ дорам. Ина марҳамат. Сангшон зиёд загия. Дона 120 сомон. Касе ки мисол оптум мегира, бо маслиҳат мекунем қатиш. Оптумам дорем. Ина чизое ки шумо дидистем. Ҳамаш дубайский паплин якм сортан ё. Якм сорти олишай. На вақте ки хелкини баъд я шуморо чиёшуна метавонед ки бибинед. Барои ҳамин кадомида ки дар кора санги хамелеон қатӣ 120 сомон дона 120 сомон. Оптум кадоме ки оптум мегира бо маслиҳатдора арзон мешавад. Ин ҳамаи гулои ҳамиё новинкаан. шумо метавонед ки якм шида ҳамиёра соҳиб шавед. боқӣ сарбаланд обод бошед. Видеоҳои ояндаи мо ҳам дар бораи материалҳо мешаванд ё распродажаанд, барое ки шумо соҳиби ҳамин чизҳо шавед. мо шумода арзон карда додистем ки ҳамиёра мисол 150 сомона мефурӯшанд, то 160 сомона. ҳамин чизҳое ки шумо дидистем ҳамиёра мефурӯшанд. Видеои ояндаи мо ҳам дар бораи паплинои более-менее қиматтар меравад. иам барои шумо. боқӣ сарбаланд обод бошед. Видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.